Ассалому алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломати хубай духтарако бори новинка омадагиай дар магазини сели бо 100 сомона. Марҳамат бозорикорвон тарафи тилобозор ҳафтум дарвоза подвал дуюм қатор дасти чап. Ман рақамашона мемонам. Занг занен, агар суроғашона наёфтен, занг занен. Доставка надоран, леки барои мисол суроға пирсидан метавонен ки худчонда занг зада маълумоти бештар пайдо кунен. Нигоҳ кунен чӣ хел войкои фасон омадай. Ино медонед то ҳами 6 сола кӯдак, 7 сола кӯдака мешава размер. Мана духтаракода чанд расветка. Ино ҳамаш 3 донаш 100 сомон. Мана бинен чӣ хушрӯча расветкои беҳад фасонак. Ина бо ҳаст, инаи расветкаш ҳаст, бо ина сабз дора. Хулас беҳтарин ранго. Мана малинови, сабз, сери, ҳам хе рангои хушрӯ дора. Материалои ино фасонаи шушта кӯдакда мепӯшонен. Инчунин омадагия ина хе кирта поча. Бисёр вақта ми духтарако менависанд ки кӯдакона нишонтия ина марҳамат кирта почаако ия материалш нағзакай тобистона иям ами сеташ 100 сомон. Расветкош беҳад расветкакои фасонан. Мана оранҷеви дора, диден? И бежеви, оранҷеви, баъд бо ҳастай мана ин сабзу зард. Хушрӯ. Ана баъдан духтаро бо ҳозия модели дига ҳаст. Ишам нишон метам двойка. Баъд бачагиам ҳастай то охири набора тамошо кунен. Мана иям двойкаяй. Мана духтарако тамошо кунен, инаи хеле двойка ҳаст. Ази се расветка. Мана диден сели бо 100 сомон. Баъди двойкашам бинен духтаро хушрӯчаянд барои духтарако. Аз инам чанд расветка ҳастай. Ана баъд духтаро иям двойкаи фасонак, иям расветка дора. Ози нишон метем. Иям ами сеташ 100 сомон тамошо бино. Марҳамат касе дар корай ҳамроҳи бурукчӯҳошон. Ана двойка чара бинен чихе хушрӯ духтаро бурукушкати. Материалшам фасонакай размери иё то ҳами 1,5-2 солара мешавада. Мана касе дар корай духтаро расветка дора. Ишам ҳами хе нархаш 3 донаш 100 сомон. Марҳамат хоҳишмандо. Инаи моделиш бо камакак дигартарай бурукча дора. Мана каседа дар корай биёен 3 дона 100 сомонӣ. Ана баъдан бо ҳастай ина ин модел двойка сурат дора ко мепурсанд. И ҳами то 3 сола 4 сола размер дора. Аз ин модело бо ҳастай калонтаракош нишонтон додум. Ина бинед чӣ хушрӯ. 3 донаш 100 сомон. Ана баъдан тамошо бино ҳаст намхе шортику футболка. Качествашон зурай. Аз ин чандта расветкая. Ино то ҳами духтаракои синфи 2-3 размер ҳастай. Иё ҳаст хай. Ана ино ҳастан футболкаи беҳад хушрӯ 20 сомон донаш. Качествашта гап нест, ина худаш маълумай духтаро бори гуванжӯай. Мана 20 сомон. Ана киртапоча ҳастай. Тамошо бино, ина касе киртапоча мепурса, и то ҳами 5 сола, 4 сола 5 сола размер мешава духтаракода. Расветка дора. Мана бабочкора бинен паплинан, материалошон паплини сабукакай. Диден? Хушрӯ ҳами гулошон ҳамаш гулои кӯдакона. Мана касе дар корай биёен. Як бори дигар такрор мекунем. Бозорикормон тарафи тилобозор подвал дасти чап дуюм қатор. Ана ино бори новинка. Шортик футболка качествашта гап нест. Шортикиш джинсай. Мана 3 донаш 100 сомон расветка дора. Ина сафедиш оз бо коричневиам дора. Коричневишам нишон метам. Качествашо нағзай. Диден духтаро ина коричневи дора. Ишам ҳам хел джинсай. 3 дона 100 сом. Ана баъд ина иди намуд футболка комплект. Шортику майка ина намуд Мики Маузо 20 сомонай духтаро. Ана ин моделиш боша 3 донаш 100 сомонай. Моделиш бо калонтаракайда. И тараф чизе ки мебинед ина спортивкои хушрӯ ҳастай, киртачо, чизе ки мебинен 3 донаш 100 сомон. Ана як ҳаваи дига мехоҳам шумо да нишон диҳам. Марҳамат и двойкара бинен фасониша 3 донаш 100 сомон. Размери калон мепурсен духтарако ина то 7-8 солара размер мешава. Марҳамат харобак боша кӯдак мешава то 7-8 солара. Расветка дора. Ишам сеташ 100 сомон. Материалш ҳози аз наздик нишон диҳамтона. Материалш хушрӯай. Не шарфо ҳастай ки онам хали материалай. Ҳичи намеша камакак резинка. И на рангаш дига мешава. На мисол пат меброра. Фасонай. Марҳамат
3 донаш 100 сомон, яъне 33 сомон меафта духтаро. Дар ин нарх ягон ҷо дар комплект намегирен, фақат ин нуқтаи савдо биёен ҳастай. Хулоси ҷада бисёрай ҳама намуду войка ана шортик футболкаи хушрӯ омадагиай бачагона иям 3 донаш 100 сомон, ёша хай нишон додум 20 сомонӣ. Ана баъд бо ҳози духтаро инаира хушрӯ хостум нишонтон битим. Ино ҳам качествашон зурай, бори гуванҷов, нархаш 3 донаш 100 сомон. Нигоҳ кунед, шортикошам фасонай, футболкаҳошам фасонай. Нигоҳ кунед фасони шовқи духтаро. Пушаймон намешавен, ҳатман биёен харидорӣ кунед. Ина беҳад хушрӯ 3 донаш 100 сомонӣ. Хулас, тамошобинони азиз, ин навори мо аз бозори Корвон ба тарафи Тиллобозор, подвал дуюм дарвоза. Подвал ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. Мана ёям дувойкаян. Ана ино хушрӯана. Ина ласинаю туничкаян. Материалш сабукакай. Аз ин ласинаю туничко дигар асветкошам ҳастай. Ина духтаро касе дар корай ҳаст. Ина киртапочо ҳаст. Почои ҷудогона ҳаст. Ана хеле футболко, ина хеле двойко ҳастай барои бачаако. Качествашон нағзака ина футболкошуна, ин двойкошуна. Хулас биёен бо худтон ай пеш бинен, боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Тамошобино 35 сомон хушрӯгии ира бинен, качестваш беҳтаринай бори гуванҷо. Ина ози чанд асветка дора, ҳамаша мепартом, тамошо кунен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза, подвал дасти чап, дуюм қатор. Мана нигоҳ кунен, чӣ хушрӯ футболкаҳошон ва анамхе брижоваёшон, бирмудоошон ҳамаш 3 донаш 100 сомон мешава. Агар сета гирен, яке дона гирен 35 сомон комплекташ. Комплект бисёрай ҷада. Ози бо агар хоҳен омада ай пеш бо тамошо кунен. Мана 3 донаш 100 сомон, донаш 35 сомон. Мана агар сета гирен, сеташа 100 сомда метиян 33 сомонӣ. Яке агар я дона гирен 35 сомон. Мана иноям ҳаминай. Ана иноям ҳамихе духтарако, ина шортикчоошон кати. Мана бинед шортикошон ҷинсак. Иноям ҳами 3 донаш 100 сомонай.